раиси Бонки Миллии Тоҷикистон дар як нишасти хабарӣ дар душанбе гуфт, ки сабаби барканории раҳбарони ду бонк Эсхата ва Имон Интернешнал роҳ додани онҳо ба камбудиҳои ҷиддӣ буд. ҷамшед Нур Муҳаммадзода гуфт, дар замони фаъолияти раисони собиқи бонкҳо аз ҷумла муомилаи бонкӣ бо гурӯҳҳои террористӣ ва қочоқбарон ошкор шуд ва онҳо баъди танбеҳу гирифтани огоҳӣ аз вазифа барканор шуданд. камбудиҳо бисёр буд, камбудиҳо амалиётҳои асорӣ буд, камбудӣ дар бораи аз рӯи фаъолияти пурраи тафтиши фаъолияти болевиш буд. қариб дар давраи муайян ба шахсоне ки ба терроризм машғул буданд, ба шахсоне ки ба хариду фурӯши маводи мухаддир буданд, маблағҳои зиёдро пардохт карданд. аз ин рӯ нисбати он шахсҳо парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва маблағҳои муайяни онҳо мусоида карда шудааст ва корро идома дорад. раиси Бонки Миллӣ ҷузъиёти бештар надод ва нагуфт, ки чӣ қадар пулро ба кадом гурӯҳи террористӣ ва ё қочоқбар кӣ ва кай интиқол додааст. масъулони Бонки Эсхата ба муроҷиати мо дар ин бора то нашри гузориш посух надоданд. масъулони Бонки Миллӣ мегӯянд, баъди ошкор шудани муомилоти ғайриқонунӣ барои хариду фурӯши маводи мухаддир бар зидди 4 корманди Бонки Эсхата парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва тафтишот идома дорад. Бонки Миллӣ баъди ошкор шудани камбудиҳо Бонки Эсхата 3 миллиону 600 ҳазор сомонӣ ва Имон Интернешналро 500 ҳазор сомонӣ ҷарима кардааст. ба гуфтаи раиси Бонки Миллӣ, баъди иваз шудани раҳбарияти ду бонк фаъолияти онҳо беҳтар ва муштариёнаш ҳам зиёд шудааст. ман боварӣ дорам, ки баъди иваз шудан эътимоди мардум нисбати ин бонкҳо кам нашудааст. агар дар сохтори қарздиӣ гирем, бонки амин Эсхата қариб 1 миллиард сомонӣ дар нимсола қарз додааст. нисбат ба ҳамаи ташкилотҳои қарзӣ зиёд қарз додааст. депозитам ҷалб намудааст. бонки Имон Интернешнл, ташкилоти қарзи Имон Интернешнл низ яъне нишондиҳандаи ваям хуб аст. Бонки Эсхата ва Имон аз ду бонкҳои муваффақи Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд ва тағйири раисони онҳо сару садои зиёдеро дар байни ҳалқаҳои тиҷоративу иқтисодӣ барангехт. Шодмон Ятим, Сарвинози Рӯҳуллоҳ, Озодӣ, Душанбе.